Салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамаги иншоалло ба хайр бошад. духтарако нигоҳ кунин, паплинои доинги бо фасонаки наомадай аю духтаро ду тарангай нархошон 60 сомон, 3 метр 60 сомон. Ина духтарако бо як ранги дигариш, ишам аҷоибот фасон гилмайда чакай диден бесангаш 60 сомон. духтаро одамвори оянда сангдоша мебини насиб бошад. ина духтаро бо як зиндаи дигари аранҷи омадай сета расветка дора. духтаро гулои садбарг дора. иран духтаро хушрӯм ҳамчунин 3 метр духтаро 60 сомонай. ин расветкош розви бони хали молочниша дора. ишам аҷоиб хушрӯ дидин кадомеш мақбулай. духтаро успет кунин ватсап да скриншот кунин рӯй кунин заказтона қабул мекунин доставка мекунин. духтарако бесан хай хулас бисёр аҷада нима чизе ки мебинӣ 60 сомонай. духтарако слайхор сиёҳшам дорем. духтаро баъд бесангомон ҳастай бу ёрам ҳамчунин 60 сомонай. духтаро